салом ва эҳтироми бепоён ба бинандагони гиромӣ мухлисони футбол. барномаи хоси ҷоми ҷаҳон 2026-ро идома медиҳем. то оғози бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳони 2026 ҳамагӣ 97 рӯз боқӣ монд. аммо вазъи сиёсии пурталаотуми шарқи наздик, ҳамлаи иёлоти муттаҳидаи амрико ва исроил ба Эрон метавонад ба баргузории он халал расонад. президенти федератсияи футболи Эрон Меҳди Тоҷ дар бораи эҳтимолияти хориҷ шудани дастаи миллии кишвар аз ҷоми ҷаҳон 2026-ро чунин шаҳр дод. пас аз ҳодисаҳо ва ҳамлаи иёлоти муттаҳидаи амрико ва исроил эҳтимолан наметавон бо умед ба чемпионати ҷаҳон нигарист. аммо дар ин масъала бояд роҳбарони ташкилотҳои варзишӣ қарор қабул кунанд. аммо сафири Эрон дар Испания Резо Забиб дар бораи иштироки дастаи миллии кишвар дар ҷоми ҷаҳон гуфт: Эрон ба ҷоми ҷаҳон меравад. мо ҳуқуқи ширкат дар онро дорем. мо ягон мушкилӣ надорем. мо хоҳем рафт. пештар хабар дода шуда буд ки мунтахаби Эрон метавонад аз иштирок дар ҷоми ҷаҳони 2026 ба далели амалиёти низомии иёлоти муттаҳидаи амрико ва ҳамроҳонаш нисбат ба ин кишвар даст кашад. мунтахаби Эрон аз Осиё ба ҷоми ҷаҳони 2026 рохат гирифта ба гурӯҳи Ҷ шомил шуд ва бо рақибонаш Белгия, Миср ва Зеландияи Нав мубориза хоҳад бурд. котиби генералии федератсияи байналмилалии футбол Матиас Графстрём ба суоли марбут ба амният дар ҷоми ҷаҳони соли 2026 дар пасманзари вазъи шадиди низомӣ дар шарқи наздик чунин баён кард: ман имрӯз субҳ хабарҳои марбут ба Эронро хондам, ҳамон тавре ки шумо ҳам хондед. имрӯз мо мулоқот доштем ва ҳанӯз ҷавоби муфассал додан барвақт аст. аммо мо ба таҳаввулоти рӯйдодҳо дар тамоми ҷаҳон бо диққат назар хоҳем дошт. дар Вашингтон қуръакашии бозиҳои финалӣ баргузор гардиданд. ҳамаи дастаҳо дар он ширкат доштанд ва ҳоло вазифаи асосии мо таъмин намудани бехатарии баргузории ҷоми ҷаҳон бо иштироки ҳамаи дастаҳо мебошад. мо ҳамчунин дар тамос бо се ҳукуматҳои кишвари мизбон хоҳем буд, ҳамон тавре ки ҳамеша мекунем, дар ҳар сурат гуфтааст Графстрём ба нашрияи ESPN. котиби генералии федератсияи футболи иёлоти муттаҳидаи амрико J.T. Бетсон изҳор ва дастгирӣ намуд ки мунтахаби Эрон дар ҷоми ҷаҳонии соли 2026 ширкат кунад. ӯ гуфт: президенти федератсияи байналмилалии футбол Ҷанни Инфантино дар рӯзи охири ҳафтаи гузашта изҳор дошт ки мехоҳад ҷоми ҷаҳон бо иштироки ҳамаи дастаҳо ба таври бехатар баргузор шаванд ва мо албатта комилан инро дастгирӣ мекунем. мо чанд маротиба бо мунтахаби Эрон дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ иштирок кардем ва ҳамон тавре ки бо ҳар рақиби дигар дар ин мусобиқа рӯбарӯ мешавем. мақсад ва вазифа ғалаба кардан аст. аз ин рӯ мо интизори ҳамаи дастаҳои иштирокдори ҷоми ҷаҳон ҳастем, гуфт Бетсон ба нашрияи Sky Sport. федератсияи футболи Испания ва Аргентина дар бораи интиқоли маҳалли баргузории бозии ниҳоии финалиссимо 2026 ки бояд 27 март дар Қатар баргузор мешуд, гуфтушунид анҷом доданд. тибқи хабари манбаъ, федератсияҳои футболи ҳар ду кишвар бояд имконпазирии интиқоли бозиро бо назардошти вазъи кӯҳнии Ховаримиёна арзёбӣ кунанд. ҳанӯз эълони расмӣ нашудааст. با وجود این قطر هنوز محل اولی برگزاری بازی باقی میماند و به مرحله بررسی وارد شده است، زیرا وضع کنونی با اون تاثیر میرساند. سرمربی دسته منتخب برزیلیا کارلو آنچلوتی نیاز دارد حمایتگری کناری و کاپیتان زینیت دوگلاس سانتوس را برای اشتراک در جام جهانی سال 2026 به دسته دعوت کند. در این باره صحیفه زد تاچلاین در شبکه اجتماعی ایکس با استناد با ESPN از برزیل خبر داده است. طبق اطلاع منبع آنچلوتی علاقه بازیگری زینیت را برای خود 18 نفر فوتبالبازان که علاقه دعوت شدند وارد کرده است که با درخواست نهایی منتخب برای مسابقه جهانی شامل می‌شود. این حال 8 جای دیگر در هیئت خالی باقی مانده است. جام جهانی سال 2026 می‌تواند اولین مسابقه بزرگ برای سانتوس در هیئت منتخب برزیل گردد.
این فوتبالباز 31 ساله تا امروز در حیاتی منتخب برزیل 3 بازی انجام داده است. собиқ сармураббии барселона хави эрнандес ҳамчун яке аз номзадҳо ба вазифаи сармураббии мунтахаби марокаш баррасӣ мешавад. бино ба иттилои нашраи марка мутахассиси испанӣ метавонад ҷойгузини валид реграгӣ гардад, аммо то ҳол музокироти расмӣ оғоз нашудааст. баъзе аз бозигарони дастаи мунтахаби португалия изҳор доштанд ки бозии дӯстона ва санҷишӣ дар муқобили мексика ки тибқи нақша бояд дар худи мексика баргузор мешуд ба далели масъалаҳои амниятӣ дар ин кишвар баргузор нашавад. ин вохӯри 28 марти соли 2026 ба нақша гирифта шудааст. имкони интиқоли бозӣ ба иёлоти муттаҳидаи амрико баррасӣ мегардад ки дар он ҷо шумораи зиёди мексикоиҳо зиндагӣ мекунанд. дар ин бора нашраи The Touchline дар шабакаи иҷтимоӣ хабар будааст. дар аввал қарор буд ки бозӣ дар доираи маросими ифтитоҳи варзишгоҳи бозсозишудаи Ацтека дар шаҳри Мехико баргузор гардад. балакай қисми зиёди чиптаҳо фурӯхта шуданд, аммо нооромиҳо дар Мексика метавонад ба ин нақшаҳо таъсир расонад. ҳоло ҳамаи чорабиниҳо бояд таҳлил ва аз ҷониби ҳар ду дастаҳо баррасӣ шавад ки ба тағйироти макони баргузории бозӣ розӣ бошанд. ҳамлагари дастаи Реали Мадрид Килиян Мбаппе аз анҷом додани ҷарроҳии зону худдорӣ мекунад, зеро мехоҳад дар ҷоми ҷаҳонии соли 2026 ки дар иёлоти муттаҳидаи амрико, Канада ва Мексика баргузор мегардад иштирок намояд. дар ин бора нашраи AS хабар медиҳад. тибқи иттилои манбаъ, ҳамлагари фаронсавӣ аз моҳи декабри соли 2025 аз пайвандҳои зону азият мекашад. пештар Мбаппе дар бозии ҷавобии марҳилаи ҳазфии Лиги Чемпионҳо муқобили Бенфика ки бо натиҷаи 2-1 хотима ёфт иштирок накард. бо вуҷуди ин футболбоз намехоҳад ба ҷарроҳӣ розӣ шавад, зеро он метавонад иштироки ӯро дар чемпионати ҷаҳон зери суол гузорад. ӯ роҳи табобати консервативӣ, яъне муҳофизавиро интихоб кардааст. Мбаппе аз тобистони соли 2024 дастаи Реал бозӣ мекунад. пеш аз ин ӯ дар дастаи Парис Сен-Жермен ва Монако ҳунарнамоӣ карда буд. дар ин мавсим ҳамлагар дар сатҳи даставӣ 33 бозӣ анҷом дода, 38 гол задааст ва 6 партофти головар ҳам анҷом додааст. шӯрои байналмилалии иттиҳодияҳои футбол ба қоидаҳои футбол як қатор тағйирот ворид намуд, ки аз ҷумла тавсеяи ваколатҳои низоми ВАР-ро дар бар мегирад ва он дар ҷоми ҷаҳон роҳандозӣ хоҳад шуд. акнун ёварони видеодовар метавонанд дар ҳолатҳои марбут ба корти зарди дуюм низ дахолат кунанд. дар ин бора BBC хабар додааст. ҳамчунин доварони ВАР имкон пайдо мекунанд ки корти зард ё сурхи нодуруст додашударо бозбинӣ кунанд. агар довари асосии бозигаронро иштибоҳан омехта карда бошад, ин тағйирот аз мавсими соли 2026-27 мавриди амал қарор мегирад ва тавре гуфтем дар ҷоми ҷаҳонии 2026 ки дар Амрико, Канада ва Мексика баргузор мегардад, татбиқ хоҳад шуд. мубориза барои нажодпарастӣ яке аз рукнҳои мубориза барои ин амали номатлуб ба шумор меравад. Федератсияи байналмилалии футбол ва шӯрои байналмилалии ассотсиатсияҳои футбол ба мувофиқа расиданд ки мубориза бар зидди нажодпарастиро тақвият бахшида ба истилоҳ қонуни Винисиусро тасдиқ намоянд. ин ташаббус маън мекунад ки бозигарон ҳангоми муроҷиат ба рақиб давони худро бо даст, футболка ё дигар ашёҳо пӯшонанд. дар ин бора нашраи AS хабар додааст. ба қабули чунин қарор ҳодисаи ахир миёни ҳамлагари Бенфика Ҷанлука Кристиани ва ҳамлагари Реали Мадрид Винисиус Ҷуниор дар бозии даври ҳазфии Лиги Чемпионҳо мусоидат кардааст. дар ҷаласаи шӯрои байналмилалии ассотсиатсияҳои футбол ки рӯзи шанбе 28 феврал баргузор шуд, қарор қабул гардид ки ба футболбозон истифодаи пироҳан, футболка ё ҳар гуна ашё аз ҷумла даст барои пӯшонии даҳон ҳангоми муроҷиат ба рақиб манъ карда шавад. ин иқдом то оғози чемпионати ҷаҳон дар иёлоти муттаҳидаи Амрико, Мексика ва Канада тасдиқ хоҳад шуд. дар ҷараёни бозии плей-оффи Лиги Чемпионҳо миёни Кристиани ва Винисиус муноқиша рух дод. дар як лаҳза Кристиани ба бозигари бразилиягӣ муроҷиат карда даҳони худро бо футболка пӯшонд. баъд аз бозӣ хабарҳо пайдо шуданд ки гӯё ин бозигар нисбати Винисиус суханони таҳқиромези дорои хусусиятҳои нажодпарастӣ баён кардааст.
ҳамлагари Реали Мадрид Родриго Гоес бар он аст ки футболбози дастаи Сантос Неймар барои мунтахаби Бразилия дар ҷоми ҷаҳонии соли 2026 ҳатман зарур хоҳад буд. иштироки Неймар дар ҷоми ҷаҳон ин мантиқӣ хоҳад буд. ба назари ман дар ин масъала баҳс вуҷуд надорад. аммо албатта ӯ бояд худро хуб ҳис кунад ва дар ҳолати хуб бошад. зеро пас аз осеби зону ҳоло барқарор мешавад. ғалаба бе ӯ пурра нахоҳад буд. Неймар ба мо лозим аст, гуфтааст Родриго Гоес ба нашраи Goalcom ва истинод ба Case TV. ёрас мекунем ки Неймар тарбиятгирифтаи клуби футболи Сантос аст ва дар тӯли ҳама вақт дар клуби Сан-Паулу ӯ 256 бозӣ анҷом дода, 149 гол зада ва 71 паси голӣ додааст. бино ба иттилои портали Трансфермаркт, арзиши бозории футболбоз 10 миллион евроро ташкил мекунад. аммо худи ҳамлагари канории Реали Мадрид Родриго Гоес пайвандҳои пеши зонуи рости худро кандааст ва қисми боқимондаи мавсимро аз даст медиҳад ва дар ҷоми ҷаҳонии соли 2026 ширкат нахоҳад кард. дар ин бора нашраи Марка хабар медиҳад. ӯ дар ҷараёни бозии даври 26-уми чемпионати Испания муқобили Хетафе ки бо натиҷаи 0-1 ба анҷом расид, аз пайвандҳои салибии зонуи рости худ осеб дидааст. бино ба иттилоъ, дар ҳолати ташхиси навбатӣ мумкин аст ки футболбози бразилӣ ба пурра канда шудани пайвандҳо гирифтор шуда бошад. дар ин сурат ӯро тафи аз даст додани қисми боқимондаи мавсими футбол, инчунин ҷоми ҷаҳонии соли 2026 таҳдид мекунад. дар ҳолати беҳтарин, шояд Родриго танҳо дар натиҷаи кашишхӯрии пайвандҳо ва осеб бардоштанаш ба ин ҳол афсода бошад. бо вуҷуди осеби бардошта, ҳамлагари Реал ва мунтахаби Бразилия тавонист бозиро муқобили Хетафе идома диҳад. сармураббии мунтахаби Олмон Юлиан Нагельсман ба нашраи Кикер гуфтааст ки баъзе футболбозон ки дар клубҳояшон бозигарони асосию доимӣ мебошанд, ба ҷоми ҷаҳон даъват нахоҳам кард. ӯ гуфтааст умуман таъсири асосие ки сармураббӣ метавонад дошта бошад, ин интихоби ҳайат аст. ҳама аз он маншаъ мегирад ки кадом бозигар ба ҳамдигар беҳтару мувофиқ аст ва якдигарро мефаҳмад. қарорҳо хоҳанд буд ки ман аллакай инро фош карда метавонам. эҳтимолан ин масъаларо ҳар гуна дарк ва қабул нахоҳанд дошт, на аз тарафи бозигарон ва на аз тарафи мухлисони ҷомеа. эҳтимолӣ футболбозе ки дар ҳайати асосии дастаи мо иштирок мекунад, шояд бозигари асосӣ ва шахсияти калидӣ дар клуби худ набошад, гуфт Нагельсман. дар бораи билетҳои бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон дар Мексика мегӯем. федератсияи футболи байналмилалии тамоми чиптаҳои бозии интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 ки соли ҷорӣ дар Мексика баргузор мегардад, бо нархи камтар аз $20 мефурӯшад. дар ин бора нашраи The Athletic хабар медиҳад. бино ба иттилои манбаъ, федератсияи футболи умумиҷаҳонӣ фурӯши чиптаҳоро ба бозии интихобии нимниҳоӣ ва финалии ҷоми ҷаҳон оғоз кардааст. нархи чиптаҳо тақрибан $11.3 ва $7.5 муқаррар шуданд. ҳамчунин таъқид шудааст ки бозии ҳазфӣ дар Гвадалахара ҳамон тавре ки ба нақша гирифта шуда буд, баргузор мешавад. бозиҳои интихобии ҳазфӣ 26 ва 31 март дар варзишгоҳҳои ҷоми ҷаҳон дар Гвадалахара ва Монтерей пешбинӣ шуданд. ин бозиҳо ду иштирокдори ҷоми ҷаҳонии соли 2026-ро муайян хоҳанд кард. дар яке аз бозиҳо Ямайка бо Каледонияи Нав рақобат мекунад ва ғолиб 5 рӯз баъд бо Конгои Демократӣ ва хоҳад оз буд. дар бозии дигар Боливия бо Суринам рӯбарӯ мешаванд ва ғолиб бо Ироқ бозӣ мекунад. ёдрас мекунем ки рӯзи сешанбе 24 феврал дар натиҷаи амалиётҳои нерӯҳои мусаллаҳи Мексика роҳбари яке аз калонтарин гурӯҳҳои нашъаҷаллоб ба маводи мухаддир Немесио Осигера маъруф ба Эл Менчо кушта шуд ва пас аз ин дар чанд шаҳрҳои Мексика нооромиҳо сар заданд. шиносоиро бо дастаҳои мунтахаби ширкаткунандаи ҷоми ҷаҳонии соли 2026 идома медиҳем. имрӯз мо ба шумо дар бораи дастаи мунтахаби Канада ки дар гурӯҳи Б бозӣ мекунад шинос мешавем. ин аввалин шиносоӣ бо дастаҳои гурӯҳи Б ки дар он дастаҳои мунтахаби Канада, Қатар, Швейтсария ва ғолиби бозиҳои интихобии гурӯҳи А-и Аврупо, Уелс, Босния ва Герцеговина бо Италия ва Ирландияи Шимолӣ хоҳанд буд. дастаи мунтахаби футболи
канада аз тимҳои рӯ ба рушд дар қораи амрикои шимолӣ ба ҳисоб меравад. канада узви конфедератсияи конкакаф мебошад ки кишварҳои амрикои шимолӣ марказӣ ва ҳавзаи карибро муттаҳид мекунад. таърихи мунтахаби канада аз ибтидои асри 20 сарчашма мегирад. бозии аввалини байналмилалии ин даста соли 1924 баргузор шуда буд. аммо давраи воқеии пешрафти футбол дар ин кишвар асосан дар даҳсолҳои охир ба назар мерасад. мунтахаби канада дар таърихи худ ду маротиба ба марҳилаи ниҳоии ҷоми ҷаҳон роҳ ёфтааст. нахустин иштирокаш соли 1986 дар мусобиқаи баргузоршуда дар мексика буд. дар он мусобиқа канадагиҳо аз гурӯҳ баромада натавонистанд. баъд аз он соли 36 сол мунтахаби канада ба ҷоми ҷаҳон роҳ ёфта натавонист. танҳо соли 2022 даста бори дигар ба марҳилаи ниҳоии мусобиқа ки дар қатар баргузор шуд рохат гирифт. дар солҳои охир ин даста натиҷаҳои хуб нишон дода дар раддабандии ҷаҳонӣ ба ҷойҳои баланд ҳам баромадааст. дар соли 2025 канада дар мавқеи 26-ум ҷойгир шуд. яке аз сабабҳои пешрафти мунтахаби канада пайдо шудани насли нави бозигарони сатҳи баланд мебошад. аз ҷумла ситораҳои даста футболбозоне мисли алфонсо дейвис ки дар бавария бозӣ мекунад, ҷонатан давид аз ювентус ва сили ларин ки дар майоркаи испания қарор доранд ба шумор мераванд. дар баробари ин соли 2024 мунтахаби канада дар мусобиқаи қиттавӣ копа америка иштирок кард ва натиҷаи таърихӣ ноил гардид. даста то даври ниҳоӣ расид ва дар ниҳоят ҷои чорумро ҳам ба даст овард. ин натиҷа нишон дод ки канада метавонад ба қудратҳои бузурги футболии ҷаҳон рақобатҳои ҷиддӣ дошта бошад. қадами навбатии муҳим барои футболи канада баргузории ҷоми ҷаҳони соли 2026 мебошад. ба ҳайси яке аз мизбонон мунтахаби канада бидуни марҳилаи интихобӣ ба қисми ниҳоии мусобиқа роҳ ёфт. коршиносон бовар доранд ки бо такя ба насли нави футболбозон ва таҷрибаи байналмилалии солҳои охир мунтахаби канада метавонад дар ҷоми ҷаҳони 2026 яке аз дастгоҳи ҷолии мусобиқа гардад. имрӯз футбол дар канада бо суръат рушд карда истодааст ва мунтахаби миллӣ рамзи ин пешрафт ба ҳисоб меравад. дар ҳар барнома мо бо варзишгоҳҳои ҷоми ҷаҳонии соли 2026 шинос мешавем. ин навбат ҳумоюддин сӯровшоҳ дар бораи варзишгоҳи BMO Field шаҳри Торонтои Канада ҳарф мезанад. таваҷҷӯҳ кунед. BMO Field яке аз майдонҳои муҳими футбол дар Торонто мебошад ки соли 2007 дар соҳили кӯли Онтарио бунёд гардид ва имрӯз ба яке аз марказҳои асосии футбол дар Канада табдил ёфтааст. ин варзишгоҳ ки дар оғоз иқтидораш каме бештар аз 21 000 ҷой буд, дар тӯли солҳои баъдӣ якчанд маротиба таҷдид карда шуд. соли 2010 рӯйпӯши сунъии майдон ба алафи табиии муосир бо системаи гармкунӣ иваз гардид, то шароити бозӣ ба стандартҳои байналмилалӣ пурра ҷавоб бошад. фaqat дар остонаи бозиҳои панамерикӣ 2015 варзишгоҳ бо созии талонро сар гузаронд ва ҷойгоҳҳои нав бунёд шуданд ки иқтидори онҳо ба зиёда аз 30 000 нафар расид. дар солҳои охир махсусан дар омадагӣ ба ҷоми ҷаҳони соли 2026 инфраструктураи варзишгоҳ боз ҳам такмил ёфта имкони қабули тақрибан 45,000 муқим фароҳам карда шудааст. ин имофаз хонаи асосии дастаи Торонто мебошад ки дар лигаи олии футболи амрикои шимолӣ MLS баромад мекунад. ҳамзамон инҷо майдони асосии бозиҳои тӯймиллии Канада низ ба шумор меравад ки бозиҳои байналмилалии худро баргузор мекунад. дар дохили ин варзишгоҳ на танҳо майдони бозӣ балки инфраструктураи густаи варзишӣ мавҷуд аст. утоқҳои муосири либоси вазифӣ барои дастаҳо, марказҳои кории рассомҳо, ҷойҳои махсус барои мухлисон ва системаи мукаммали рӯшноиву садо ки фазои бозиро пурра эҳсос мегардонанд. варзишгоҳ дар тӯли таърихи худ мизбони як қатор шоҳрабониҳои бузурги байналмилалӣ низ будааст. дар ин ҷо бозиҳои чемпионати ҷаҳон байни ҷавонон соли 2007 баргузор шуданд. ҳамчунин мусобиқаи ҷаҳонии дузамонаи то 20 сола дар соли 2014. соли 2015 дар ҳамин майдон рақобатҳои реги 7 дар доираи бозиҳои панамерикӣ баргузор гардиданд. илова бар ин финалҳои ҷоми MLS дар солҳои 2010, 2016 ва 2019 низ дар ҳамаи варзишгоҳ баргузор шуданд. бо вуҷуди ин муҳимтарин саҳифаи нав дар таърихи имофайл ҳанӯз
برنامه‌های تجارتی ورزشگاه‌ها استفاده نمی‌شوند. از این رو موفق در آن روزها به نام رسمی ورزشگاه بین‌المللی کانادا معرفی خواهد شد. همینطور بی موفق تنها یک ورزشگاه نیست. این مکان است که تاریخ فوتبال کانادا در آن نوشته می شود. از بازی‌های لیگ MLS تا رقابت‌های بین‌المللی و اکنون تا صحنه بزرگ چمپیونات جهان. این ورزشگاه تدریجاً در رمز فوتبال معاصر کشور تبدیل یافته است و وقتی که اولین بازی جام جهان در اینجا برگزار می شود، بی موفق بار دیگر اثبات می کند که تورنتو یکی از مرکزهای مهم فوتبال جهانی گردیده است. دوستان گرامی، برنامه نوبتی جام جهان 2026 برخبر با جمع همکارانم در همین جا با انجام میرسونیم. من بعد هر هفته در همین روز با وقت و ساعت برنامه نوبتی ما پیشکش شما میگردد. از برنامه ما غافل نمانید و از خبرهای جالب و شوق‌آور جام جهانی سال 2026 بهره‌ور گردید. هر تا بازدید با برنامه نوبتی ما.